тамоми ҳаёти инсоният пайваста дар китобҳо дарҷ гардидааст. қабилаҳо, давлатҳо ва забонҳо нест шуданд, аммо китоб абадан боқӣ монд. китоб воситаи муҳимтарини нигаҳдории забон аст. дар ин замина нависандаи халқии Тоҷикистон Абдулҳамид Самад солҳост ки дар дунёи адабиёт заҳмат кашида, бо асарҳои баъд аз сари падар, паррончакҳо, шохи чинор, аспи бобон, пиёлаи шикаста, косаи давр, гардиши дивбод ва ғайраҳо ба дили ҳаводорони каломи бадеъ роҳ ёфтааст. асос ва мазмуни тамоми асарҳои нависандаро армонҳои миллӣ, ахлоқи ҳамидаи инсонӣ дар бар гирифта, хонандаашонро дар рӯҳияи хиштаншиносиву инсондӯстӣ тарбия менамоянд. яке аз ин гуна асарҳои хонданиву дӯстдоштани нависанда қиссаи паррончакҳо мебошад, ки миёни хонандагон зуд мухлисони зиёд пайдо карда, нависандаашро хеле шӯҳратёр намуд. қиссаи мазкур ҷузъиёт ва ҳаёту рӯзгори донишҷӯёнро тасвир намуда, масъалаҳои ахлоқиеро фаро мегирад, ки ҷавонони ҳамон давра муҳити ҳамон замонро ба андешаву ба ташвиш меоварад. вобаста ба ин бояд ёдовар шуд, ки яке аз номинатсияҳои озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст хондану аз бар намудани осори адабиёти муосири тоҷик мебошад, ки довталабони зиёде мехоҳанд дар доираи номинатсияи мазкур иштирок намоянд. фуруғи коинот аз офтоб аст, фуруғи одамият аз китоб аст, фармудааст устод Рустами Ваҳҳоб. дар ҳақиқат озмуни фуруғи субҳи донои китоб аст, фуруғбахши илму дониш ва уқёнуси хиради мост ва баҳри ба ҳам овардани ҷавонони соҳиб истеъдоду китобдӯст. китобхон як замимаи хосаеро ба миён меоварад. банда иштирокчии фаъоли ин озмун маҳсуб меёбам ва айни замон дар ду даври ин озмун аз рӯи номинатсияи дуюм хондан ва аз бар намудани осори адибони муосири тоҷик ширкати фаъол намуда ғолибияти кулро ба даст овардам ва айни замон ба даври сеюми озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст омодагӣ мегирам ва мекӯшам то адабиётҳои насриву назмии беҳтаринро мутолиа карда ғолиби даври ҷумҳуриявии озмуни мазкур гардам. як асаре ки ман бисёр дӯсташ медорам ва ошиқи он асар ҳастам, ки он асари тарҷумаҳолӣ низ гӯем хато намекунем, аз осори устод Абдулҳамид Самад ин қиссаи паррончакҳо мебошад. прототипи қаҳрамони асосии паррончакҳо ин худи нависанда устод Абдулҳамид Самад маҳсуб меёбанд, ки асосан асар ба ду гурӯҳи образҳои мусбӣ аз қабили Наим, Насим, ки намунаи дарси ибрат барои Раҳматшоҳ ва ё ин ки Қайсу Раҳимбек маҳсуб меёбанд ва бо дарсҳои насиҳат, гуфторҳои шоиста ва панду ҳикматҳои бузургон баҳри онҳо ин ҷавононе ки дар гурӯҳи образҳои манфӣ муаллиф ба қалам додааст ба роҳи рост ҳидоятгар мебошад. ҳарчанд бо соҳиб истиқлол гардидан ҷаҳишҳое ки дар тафаккури ҷавонон ва ҷомеа ба вуҷуд омада паррончакҳои он замонро аз паррончакҳои ҳозира фарқ кунонад, ҳам масъала ҳамон аст. мушкилот қисман, вале ҳолати иҷтимоӣ тамоман дигар гардидааст. тасвири реалии ҳаёти донишҷӯён дар қиссаи паррончакҳо аз таҷрибаи худи нависанда манша гирифта, хонанда ғоибан асарро мутолиа карда истода, гӯё бо худи муаллиф ҳам суҳбат шуда образҳоро меомӯзад ва аз услуби нақли қаҳрамони асосӣ ҳаловат мебарад. вақте ки ман ин қиссаро мутолиа кардам, худ ҳаёти донишҷӯӣ пеши назар омад ва бисёр хушҳол шудам, ки чунин як асаре бахшида ба ҳаёти донишҷӯён низ аз ҷониби нависандаи имрӯза замони истиқлол устод Абдулҳамид Самад таълиф гардидааст. ва вақте ки шоистакориҳои Наиму Насим ҳамзамон гуфторҳои насиҳатомези онҳо баҳри шарикдарсонаш ки бо рафторҳои ноҷо ки намуне аз онҳо ин дастгурезии онҳо мебошад, як амали ношоисте буд ки метавонад он натиҷаи бисёр ҳам хароберо ба миён оварад ва метавон гуфт ки подоши ҳама омӯлҳои шоиста танҳо ин қадр дуруст ва дақиқкорӣ ҳамзамон арҷ гузоштан ба омоли шоистаи онҳо маҳсуб меёбад. дар маҷмӯъ қиссаи паррончакҳо донишҷӯён ва умуман ҷавононро дар рӯҳияи меҳнатдӯстиву ваҳдатшиёрӣ, донишандӯзиву поквиҷдонӣ, муҳаббату накӯкорӣ ва ғайра тарбия намуда ҳушдор медиҳад, ки ҳамеша росткирдору рострафтор бошанд ва аз амалҳои зишту рафиқони нохуб дур бошанд. қиссаи паррончакҳо бо чандин забонҳои хориҷӣ тарҷумаву чоп шудааст. бинандагони азиз, шумо метавонед асари мазкурро аз дилхоҳ китобхонаҳои ҷумҳурӣ дастрас намоед.